Makaron senizde somon şuda birinci biz somon şuda ilk kıymatı şuda. Tamam kan ay bolu nigoh kınan guş tabinen mo guş namen kare. Mümkün dayamo yak bor am mor yok ik mohi girem gudako kare. Bolorovi payihami narhi mavodi niyozi avaliya sokinoni Dushanbe ro asabi karde ast. Aksar xaridoron ki mahsuloti arzontar ro justuju mekunand, nochor vobasta ba jaybi khod kharid mekunand. Peshtar chand sum mekhardem iravghanan? Peshtar 78 sum mekhardem, 80 sum mekharidem, 76 sum mekhardem. Hozi binan 120 somon. Pan litra megiri hech shakar. Misli nigina daho sokinon ro didam mumkin ast ki qimmat shudani narxi ravghan u shakar ki mahsuloti asosiy zindagiashon ast nigaron karde ast. Narx navo vaz binay khalda. Lekin majbur khal begir akhi. Amin ya bir litre rağana çansın tabi de işte tozi. Çıkış ya baklaşa yaşa da bir litre daha litre. Oyla ton kalon mu? Ha. Bat hami har mu ne tu ne şunu bu korgar dure yo nafaka. Ya gidiyor dure mu kuajon korgar. Nafaka mı gireyim? Ya kafta yakhir badun boli narhi ort, kıymati ravgan ve şakar ham bolu rafta ast. Holo dar bozorhoi Dushanbe ravghani 1 litri rastani to 4 somoni qimmat shuda ast. Hamin tavr holo qimmati 1 litr ravghani oftoparasti istehsoli Rusiya to 30 somoni bolo rafte ast ki chand roz peshtar az 24 to 26 somoni furukhta meshud. Ravghani rastani istehsoli Tojikiston to 26 somoni furukhta meshavad ki peshtar to 23 somoni arzish dosht. Mo da firmo miram etam savdo mekunam. Khaya kam chans mik qimmat kunan mo maqsad ina 3 som qimmat kunan mo 3 som bo misol qimmat mekunam. 4 som qimmat kunan mo 4 som qimmat sh mekunam. Дар баробари равған ҳоло шакар ки аз маҳсулоти сер истеъмол дар аксар хонаводаҳо аст, гарон шудааст. Ҳоло 1 кило шакар то 1 сомонӣ ва қанди сафед то 3 сомонӣ қиммат шудааст. Он ҳам вобаста ба макони фурӯш. Дар фурӯшгоҳҳо метавон 1 кило шакарро то 13 сомонӣ ҳам харид. Ин навъи маҳсулоти ниёзи аввал асосан аз Қазоқистон ва Русия ворид мешавад ва фурӯшандаҳо сабабро ба ворид шудани он ба Тоҷикистон рабт медиҳанд. Дар хадамоти зидди инҳисорӣ ниҳоди танзимкунандаи нарх дар бозорҳои кишвар гуфтанд аз охири моҳи феврал болоравии нархи 19 намуди маҳсулоти ниёзи аввалия ки аксаран воридотӣ аст мушоҳида шудааст. 19 номгӯи маҳсулоти ҳаҷати иҷтимоӣ зарурӣ аст. Алалхусус орд, равғанди растанӣ, шакар, сузишворӣ. Ин маҳсулотҳо аз хориҷи кишвар ворид карда мешаванд. Дар ҳолати ки тағйир ёфтани нархи маҳсулот дар давлатҳои таҳвилдиҳанда албатта таъсири худро ба нархи бозори дохилии мо мерасонад. Коршиносон мегӯянд Тоҷикистон ҳанӯз ҳам кишвари истеъмолкунанда боқӣ мондааст ва ҳар гуна маҳдудият дар воридоти маҳсулот метавонад ба ҷайби мардум зарба занад. Тибқи омор гӯё ки 60% истеҳсолотро худи Тоҷикистон худаш истеҳсол мекунад, ҳамагӣ 40% воридод мекунад. Вале таҳлилҳо нишон медиҳанд ки ин омор дуруст нест. Яъне мо кишвари ҳанӯз ҳам кишвари истеъмолкунанда ҳастем. Вобаста ҳастем аз дигар мамлакатҳое ки моли маҳсулот истеҳсол мекунанд. Аз аввали сол бори чандум аст ки нархи маводи ниёзи аввалия дар бозорҳо боло меравад ва зоҳиран ин дигар бора майли пас шуданро надорад. Сарвинози Руҳулло, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе.